Инҷо студияи марказии Радиои Озодӣ аст ва ин ҳам барномаи ахбор бо охирин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 9 май атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем дошт. Гашти низомӣ буд, аммо кӯтоҳтар. Владимир Путин иди ғалабаро бо раҳбарони кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Муштарак таҷлил кард. Истиқболи бо тантанаи ҳаводорон аз дастаи Равшани Кӯлоб баъди пирӯзӣ бар тими Истиқлол ва ба даст овардани суперҷоми Тоҷикистон. 11 сол интизор будем. Мо хеле имрӯз хеле хурсанд ҳастем. Дастурхони сурхи Далер Меҳтоҷев дар Душанбе. Наққоши маъруф мегӯяд, эҷодаш дарди дили ҳаводоронаш аст. Яке аз ранги сурх паҳрез дорад, яке бо ранги сурх хушбахт мешавад. Имрӯз Владимир Путин, президенти Русия, бо чанде аз раҳбарони ҷамоҳири собиқ Шӯравӣ 78-умин солгарди рӯзи ғалаба бар Олмони фашистиро таҷлил кард. Соли дуввум аст, ки иди ғалаба дар Русия дар шароите ҷашн гирифта мешавад, ки ҷанги бедалели ин кишвар зидди Украина идома дорад. Раҳбарони кишварҳои Шӯравии собиқ дар ҳоле ба Кремл омаданд, ки шаби 3 май инҷо, яъне ба қароргоҳи Путин, бо ду паҳпод ё дрон ҳамла сурат гирифт. Мақомоти Русия ин ҳамларо суиқасд ба ҷони президент номида, Украинаро гунаҳгор карданд. Киев даст доштанаш дар ин ҳамларо рад мекунад. Тадбирҳои амниятӣ дар Москав шадидтар шуд, аммо гашти низомиро бекор накарданд. Дар маҷмӯъ гашти низомии имсола 50 дақиқа идома кард, ки ба фарқ аз солҳои қаблӣ кӯтоҳтар будааст. Ҳамчунин дар паради имсола намоиши ҳавопаймоҳои ҷангӣ баргузор нашуд. Дар Тоҷикистон низ як қисми сокинон ғалаба бар фашизми олмониро ҷашн гирифтанд, аммо хабарнигорони Радиои Озодӣ мегӯянд, раҳпаймоии полки ҷовидон, яке аз чорабиниҳои асосии рӯзи ғалаба, имсол дар Душанбе мисли гузашта пуршукӯҳ таҷлил нагашт. Ҷузъиёти бештар дар гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Амир Исоев. Юрий Агарков бо ҳамсар ва писараш барои ҷашнгирии иди ғалаба дар ҷанги дуюми ҷаҳон ба пойгоҳи 201 артиши Русия дар Душанбе омадаанд. Гузаштагони онҳо дар ин ҷанг иштирок карданд. Рӯзи ғалаба иди муқаддас барои мардумони Тоҷикистону Русия аст. Аз ин лиҳоз мо бояд хотири қаҳрамонҳоямонро пос дорем. Инҷо пойгоҳи 201 Русия аст. Имсол роҳпаймоии полки ҷовидон дар инҷо баргузор мешавад. Бархилофи он ки солҳои гузашта ин роҳпаймоӣ дар боғи ғалабаи Душанбе баргузор мешуд. Нахуст ба хабарнигорони Радиои Озодӣ иҷоза доданд, ки вориди ин пойгоҳ шуда ин роҳпаймоиро сабт кунанд, вале баъдан бо дахолати кормандони сафорати Русия дар Тоҷикистон моро аз пойгоҳ берун карданд. Даҳҳо нафар барои ширкат дар раҳпаймоии полки ҷовидон ба ин пойгоҳ омада буданд. Як масъули шӯрои собиқадорон ба мо гуфт, шаҳрдори Душанбе имсол баргузории раҳпаймоии бузург дар назди боғи ғалабаро мувофиқи мақсад надонист. Солҳои гузашта раҳпаймоии полки ҷовидон дар боғи ғалабаи Душанбе бо ширкати садҳо нафар баргузор мешуд. Аммо имсол теъдоди ширкатдорони раҳпаймоӣ дар инҷо хеле кам буд. Зоҳиран дар миёни созмондиҳандагони маърака тавофуқи назар набуд. Не, нарафтам. Мо дар инҷо худо ташкил кардем дар Тоҷикистон барои абадӣ гардонидани хотираи иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ. Ветеранҳо дар он ҷо буданд. Мо поси хотири онҳоро медорем, барои он ки дар ҷанги бузурги ватанӣ. Аммо ветеранҳо дар дивизия буданд онҷо. Мо боз такрор мекунем, ки мо худо мо ҳамҷа камтарак ташкил кардем, худо мо дар Тоҷикистон. Нарафте шумо дивизия? Не, нарафтем. Назарҳо ба раҳпаймоии полки абадӣ дар Тоҷикистон ва кишварҳои собиқ Шӯравӣ яксон нест. Алишер Боқиев либос ва медалҳои бобояшро пӯшида ба боғи ғалаба омадааст. Одамон бояд қаҳрамонҳои худро ёд кунанд. Фикри ман ҳамин. Он чизе ки одамон фикр мекунанд, чӣ хел мегӯянд, аллакай дуввумдараҷа аст. Аз ҳама муҳим ин аст, ки мо хотираи гузаштагони худро пос дорем. Онҳо ҷангиданд ва дар тамоми дунё сулҳро барқарор карданд. Мы сейчас живем вот в такой стране. Вале мухолифони ин маърака бовар доранд, баргузории раҳпаймоӣ бо раҳбарии намояндагиҳои Русия ҳолати таблиғотӣ дошта, султаи Иттиҳоди Шӯравиро ёдовар мешавад ва истиқлоли давлатҳоро халалдор мекунад. Он ҳам дар пасманзари ҷанг дар Украина. Дар баъзе аз кишварҳои собиқ Шӯравӣ ба ин раҳпаймоӣ иҷоза намедиҳанд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Амир Исоев, Озодӣ, Душанбе. Дар идомаи ҳамин мавзӯъ мақомоти расмӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, бо гузашти 78 сол аз поёни ҷанги дуюми ҷаҳон аз собиқадорон афроди камшумор монданд. Яке аз онҳо Абдурашид Раҳимов аст, ки моҳи оянда 112 сола мешавад. Ин сокини шаҳри Ҳисор дар суҳбат бо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло нақл кард, ки замони омӯзгори мактаби деҳа буданаш дар соли 1942 ба ҷанг даъват шудаву дар озод кардани шаҳри Киеву чандин шаҳрҳои хурду бузурги дигар саҳм гирифтааст. Кӯҳансолтарин иштирокчии ҷанги дуюми ҷаҳон дар Тоҷикистон 111 сол дорад. Пеш аз ҷанг мо муаллим будем. Муаллим будем, баъд аз он ҷо повишкаран соли 42-юм мо инҷо бурдан мана ин дашти ҳамин Бухоро бо Самарқанд, Бухоро дашти вай додан, маҳс додан. Хая мана хела ямо мо баъд мегӯянд прямой фронт бурдан. Прямой мо Сталинград битва барафтем. Сталинграда бурдан. 18-ум армия баю, 72-ум полка. Командуи 18-ум армия генерал Лужков Василий Иванович буд. Баъд аз он аз ин Сталинград дар окружение немисо, баъд аз он Павлусва қабидан ва Павлусва мана унваки сеитажаи ай подвалш қабидан гирифтан ва гирифтан немисо плен гирифтан. Баъд аз он мо ҷангида Ростов Дон барафтем. Ростов Дон барафтам ба ман тир хӯрдам. Бинандагони азиз, суҳбати муфассали кӯҳансолтарин собиқадори ҷанги дуюми ҷаҳонӣ дар Тоҷикистонро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ё дар ҳамин канали Озодӣ видео дар Ютуб тамошо кунед. Ҳазорон ҳаводорони дастаи футболи Равшани Кӯлоб аъзои ин тимро баъди расидан ба пирӯзӣ бо тантана истиқбол гирифтанд. Мухлисон мегӯянд, ин рӯзро солҳои тӯлонӣ мунтазир буданд. Садҳо нафари онҳо ҳатто барои тамошои рақобати футболбозони Равшан бо Истиқлол масофаи дарозеро тай карданд. Тафсилот дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода. Мухлисони дастаи Равшани Кӯлоб ба пешвози он баромадаанд. Чунин истиқбол бори охир 10 соли пеш шуда буд. Он вақт ҳам Равшан суперҷомро оварда буд. Ҳоло ҳама аз бурди даста хушҳолӣ доранд. Дар ҳамин ҷо вақти бозӣ қатъи Истиқлол дар ҳамин шаҳри Кӯлоб бозӣ кард, дилам пур буд, боварӣ доштам, ки Истиқлолро мебарад буд. Рақобати Истиқлолу Равшан барои суперҷом рӯзи 6 май баргузор шуд. Ин бозӣ на дар Душанбе ё Кӯлоб, балки Ҳисор гузашт. Федератсияи футбол баъди анҷоми бозӣ гуфт, ки 10 000 мухлис ба тамошои он омада буданд. Дар наворҳои пахшшуда дида мешавад, бештари ҳозирин Равшанро ташвиқ мекарданд. Онҳо аз Кӯлоб ба Ҳисор рафта буданд. Кубок мо 11 сол интизор будем. Мо хеле имрӯз чӣ хурсанд ҳастем, ки кубок насиби мо шуда. Дар даромадгоҳи шаҳр мисли 10 соли пеш мухлисон бо карнаю сурнай баромаданд. Шаҳрдори Кӯлоб ҳам дар байни мухлисон дида мешуд. Инҷо ҳам зиёда аз 10 000 нафар аз даста истиқбол карданд. Чӣ хеле ки шумо худтонед, дар 10-15 ҳазор мухлис дар даромадгоҳи шаҳри Кӯлоб дар истиқболи Равшани Кӯлоб омаданд. Хоб, Равшани Кӯлобро 10 сол пеш соҳиби ҳамин суперҷоми Тоҷикистон шуда буд, ки банда дар он вақт сармураббӣ буд, кор мекард. Имрӯз ба ҳайси директор бо суперҷомро дубора гирифтем. Мураббӣ ва бозингарон бурдашонро аз дастгирии мухлисон мебинанд. Дастаи Равшани Кӯлоб ҳоло дар Тоҷикистон сермухлистарин ба ҳисоб меравад. Дар ҳар бозии он на кам аз 5000 бинанда ширкат мекунад. Мураббии даста мегӯяд, ки бо чунин фавҷи мухлис даста бояд дар сафи пеш бошад. Артиши ҳаводоронро бубинед. Дар ибтидои сол вақте корро оғоз кардам, вазифа баргардонидани ҳаводорон ба варзишгоҳ буд. Ҳоло дар бозии ниҳоӣ дидед, ки чӣ гуна дастгирии ҳаводорон муассир буд. Дербоз шоҳиди он набудем. Акнун Равшан мисли солҳои пеш шаҳоматашро бармегардонад. 13 соли пеш вазъи он мушкил шуд ва ширкаташ дар Лигаи олӣ зери суол рафт. Маҷбур шуд соли 2018 автобуси ҳадя кардаи президенти кишварро фурӯхта дар лигаи аввали футбол мавқеашро нигаҳ дорад. Дастаро то соли 2021 ҳукуматҳои шаҳру вилоят сарпарастӣ мекарданд. Баъди баромадан ба лигаи олӣ сарпарасти дастаро бозори Ҳоҷи Шариф ба ӯҳда гирифт. Аммо он сол байни бозингарон ҷудоӣ афтод ва раҳбари даста маҷбур шуд ҳайатро нав кунад. Ҳоло Равшани Кӯлоб суперҷомро бо автобуси иҷора овард ва мухлисон умедвор шуданд, ки шаҳрдор ба онҳо аз автобуси нав ҳадя мекунад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Дар Душанбе намоишгоҳи наққошиҳои Далер Меҳтоҷев, рассоми шинохтаи тоҷик, боз шуд. Тамошои ин намоишгоҳ зери унвони «Дастурхони сурх» дар бинои Осорхонаи миллии Тоҷикистон барои дӯстдорони ҳунар то охири ҳамин моҳ имконпазир хоҳад буд. Сарвинози Рӯҳулло ва Нигораи Фазлиддин, ки аз намоишгоҳ дидан карданд, мегӯянд, аксари наққошиҳо як ранг доранд. Осорхонаи миллии Тоҷикистон ин гурӯҳи ҳаводорони санъати тасвириро осори Далер Меҳтоҷев, наққоши шинохтаи тоҷик, ин ҷо ҷамъ овардааст. Ӯ ин намоишгоҳро зери унвони «Дастурхони сурх» пешкаши ҳаводорон кард, ки то як моҳи дигар идома мекунад. Ин ҷо даҳҳо асаре ба намоиш гузошта шудааст, ки наққош дар 3 соли ахир офаридааст. Ҷолиб ин аст, ки аксари онҳо бо ранги сурх эҷод шудаанд. Вақте ки мушоҳида кардам, ки чаро ин қадар ман рабт ба рангҳои сурх дорам, кӯшишу кофтуков мекардам, ки ин ранг чӣ маъне дорад, ин ранг чаро маро даргирӣ мекунад. Ранги сурх якеро ба баландӣ мебарад, якеро саркӯб мекунад, яъне ки нақши ранги сурх хеле муассир аст. Яке аз ранги сурх паҳрез дорад, яке бо ранги сурх хушбахт мешавад. Далер мегӯяд, ҳар асараш маънии хосе дорад ва ҳар кас наққошиҳои ӯро ба таври худ дарк мекунад. Ҳар чӣ ки ба дил наздикӣ мешавад, ҳар ки ҳар воқеае ки дарди инсонро бедор мекунад, ӯ хоҳем нахоҳем дар вуҷуди эҷодкор реша медавонад. Чӣ хубӣ бошад ё чӣ ягон ҳолати нохушӣ бошад, ӯ реша медавонад ва то ӯро бароварда накунӣ, яъне қалби инсон ором намегирифтааст. Ин наққоши тоҷик миёни фарҳангиён ва дӯстдорони ҳунар дар Тоҷикистон бо сабки худ фарқ мекунад. Ӯ дар гузашта рубоиҳои Умари Хайёмро бо даҳҳо тасвири кӯза ҳамчун рамзи ҳаёт ва кавну макон нигошта буд. Таври худаш мегӯяд, дар маҷмӯъ эҷодаш дарди дили ҳаводоронаш аст. Номи Далер кайҳо аз марзи Тоҷикистон берун рафтааст. Баъзе ҳолат дорад, баъзе надорад, ҳамин гуна. Аммо аз оне ки мо дилбастаи ҳамин санъат ки ҳастем, дигар ин дар сафи дуюм барои мо меистад. Далер Меҳтоҷев ҳамчунин дар ороиши филмҳо ва китобҳо низ комёб аст. Ин намоишгоҳ, ки як марҳилаи пурбори корнамоии ӯст, ӯро барои эҷоди асарҳои нав илҳом мебахшад. Сарвинози Рӯҳулло, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Ва як хабари кӯтоҳ: дар ҳамлаи нирӯҳои исроилӣ ба Ғаза 13 нафар ҷон бохтанд. Ҳамлаҳои Исроил субҳи сешанбе сурат гирифт ва ба гуфтаи мақомот, дар Телавив се тан аз фармондеҳони Ҳаракати Ҷиҳоди Исломии Фаластин бо ҳамсар ва фарзандонашон кушта шуданд. Ҳаракати Ҷиҳоди Исломии Фаластин дар баёния эълон кард, ки ба зудӣ ба ин ҳамлаҳо посух хоҳад дод. Исроил ҳамакнун дар ҳама шаҳрҳои ҷанубии худ ҳолати омодабош эълон кард ва ҳамзамон нирӯҳои эҳтиётии артишро барои эҳтимоли густариши буҳрон фаро хондааст. Бинандагони азиз, 15 дақиқае, ки дар ихтиёр доштем, ба поён расид, вале хабару гузоришҳои навро чун ҳамеша метавонед пайваста аз вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои мо дар Фейсбуку, Инстаграм, Твиттеру, Телеграм ва Тиктоку Одноклассники пайгирӣ кунед. Агар худи шумо низ шоҳиди хабару ҳодисае шудед, лутфан бо рақамҳои Радиои Озодӣ дар Ватсапу Телеграм тамос бигиред. То дидори навбатӣ худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.